прокурора хизетон аҷо муовинои прокурори генералӣ ин вазифаи ҷонии шумо ҳам аст. Як камбуди прокурори генералӣ нест. Яхеша сабхай вазифаҳои иззати эҳтиромеро баргавад. ҳамин хатаи кор бора бинем як андеша кунем 10 сол пеш суратон намонем хонатон да суратотон кӯдакотон портрет бинем чӣ ранг наму доштем 15 сол пеш чӣ ранг наму доштем ҳозир чӣ чӣ хонаводар доштем ҳозир чӣ чӣ моликат доштем ҳозир чӣ шукрона карда кор намекунед содиқона дар куҷо будем ки даъват кард ки интихоб кард ки таъин кард ягон нафари шуморо ман супориш додам ки фалон деларо дигар кунед 1001 тараф мегардонед баъза делаҳои пул одамони вай дорад коррупсия кофта гаштем ҳастанд кадрои содиқ имрӯз проблема нест яхират баъзен то ҳамин дараҷа кӯрнавакаем аз даруни